чорводорӣ яке аз бахшҳои асосии соҳаи кишоварзии ноҳияи Рашт ба шумор рафта, маҷмӯи маҳсулоти соҳа беш аз 30%-ро ташкил медиҳад. Ин аст ки бо мақсади афзоиши саршумори чорвои калони шохдор ва моли майда дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Рашт тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шуда истодааст. ташкили фермаҳои хурди чорводорӣ яке аз роҳҳои асосии пешрафти соҳа ва таъмини аҳолии деҳот дар шароити кӯҳистон бо гӯшту маҳсулоти ширӣ ба шумор рафта, дар ин самт барномаҳои соҳавӣ марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодааст. хоҷагии деҳқонии Алӣ воқеъ дар деҳаи Сангималики ҷамъияти деҳотӣ ба номи Боқӣ Раҳимзода соли 1998 ташкил шуда, самти фаъолияти он асосан парвариши чорвои калони шохдор ва таъмини аҳолии ноҳия бо гӯшт мебошад. дар хоҷагӣ асосан чорвои калони шохдори зоти шведӣ аз ҳисоби хушкзодкунӣ парвариш карда мешавад, ки ба шароити маҳал хеле ҳам мутобиқ мебошад. дар хоҷагӣ беш аз 130 сар чорвои калони шохдор мавҷуд буда, барои давраи тобистон чорво зиёда аз 300 гектар чарогоҳ мавҷуд мебошад. дар ноҳияи Рашт саршумори чорвои калони шохдор 78 000 ва гӯсфандобӯс 173 000 сар асосан ба сектори хусусӣ рост меояд. аз ин рӯ аҳли заҳмати хоҷагиҳои чорводорӣ аз ҳисоби даромадҳои соҳа биноҳои ферма барои нигоҳубини чорво бунёд намуда, дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳибтаҷриба саршумори чорвои хушкзодро зиёд намуда истоданд.